чаро бояд пеш аз таваллуд дар бораи синамаконӣ донист? Бисёриҳо фикр мекунанд, ки агар сина бошад, кӯдак худ аз худ мемаконад, аммо вақти кӯдак таваллуд мешавад, мо аксаран намедонем чӣ бояд кунем. Синамаконӣ бояд фавран оғоз шавад, вале баъзе кӯдакон даҳанашонро хуб намекушоянд ё зуд хоб мераванд. Дар натиҷа сина дард мекунад ва захмҳо пайдо мешаванд. Вақте ки шир меояд, сина сахт мешавад ва ин дарди ногаҳонӣ меорад. Аз сабаби надонистан бисёриҳо ба смерть мегузаранд. Фоидаҳои синамаконӣ: шири модар масунияти кӯдакро қавӣ мегардонад, бинобар ин ҳадди аққал то 6 моҳ синамаконӣ тавсия дода мешавад. Шир ҳамеша дастрас аст, омодагӣ талаб намекунад. Дар ҳоле ки смесь гарон буда, омодасозӣ зиёдӣ талаб мекунад. Чӣ бояд кард? Пешакӣ дар бораи синамаконӣ маълумот гиред. Ин равандро осонтар мекунад ва шуморо аз муроҷиати такрорӣ бо мушовири лактатсия нигоҳ медорад.